ҳаматон ба салому алейкум дӯстони азиз, боз як хушхабар дар шаҳри Конибодом. шумо метавонед дарвозаҳои замонавӣ ки дар шаҳри Конибодом ҳастанд, усто аз шаҳри Хуҷанд усто Ҷамшед ҳастанд, метавонед ба рақамҳое ки дар рӯи экран дида истодаед дӯстони азиз муроҷиат карда бошед. дӯстони азиз, як чизро ногуфта намонам, рафта метр кардан ва бурда шинондан аз тарафи усто ройгоҳ мебошад. обязательно кафолат 100% дода мешавад. тема видеоро то охир тамошо кунед ва бо мо буданро фаромӯш насозед дӯстон.